чихел настройкаро ҳамадада сурат ишора кардагим. чихел муҳим значока буброрим дар вақти бозӣ баъд чита пайваст кунем номери дра. Барои иҷозат гирифтан ки телефон иҷозат бития программара дару боло пайдо шава, мо бояд настройка бидроем. Настройка телефон. Бахши приложения. Иҷода ишора кунам. Поён мерем кофта. Барои мисол ма як ямада читай ворид мешавам. Ба поён мерем. Якам, дуюм, се, чор. Бояд ҳамаи ҳамина иҷозат додагӣ бошанд ки программа кор кунад. Соли дигари программа мебинам. Мисол King Multiplay Space ворид мешавем, поён мерем. Индам ҳамон хела. 2, 3, 4. Бояд ҳамин хел боша. Увидим лёни разрешитка як боша, разрешение додагӣ боша, памяти телефон дар разрешитка як боша, SMS календар ҳеҷ дига дар кор нест, фақат памяти телефон боша. Иҷошам ҳамон хел, фақат мечқи разрешение халос. Мисол ҳамон программе ки ҳозир нишон додам ҳамонро пайдо мекунем ай ҳамиҷа. Мисол геймгуарди ворид мешавем, ин ҳам мада ҳаст. Увидим лёни разрешитка агяй, иншам разрешитка агяй, иҷашам разрешитка агяй. Холас ки бояд и боша, бе никак короче.